Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, чӣ хелен? Созен хубен, тинҷоин? Бародарони азиз, имрӯз мо баъри шумо тасмим гирифтем ки якта эфирча сар батам ва қадри шумо дар бораи дӯстони азиз, кадомед ки чӣ саволе дорем марҳамат дар инҷа партенди канали мо ройгон айла бо чира ройгон реклама мекунем. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, дастгири шумо фақат чия? Як дона лайк меованно ва видеои моро ба ягон кас роӣ мекунед. Тамом нимо қарор кунед. дӯстони азиз, фақат аз шумо чӣ меравад? Як ба канали мо обуна мешавем, дар ҳамин эфир ма як дона лайкам мезанем ва метавонем видеоро ба ягон дӯстон равона кунем. Дар канали мо лобои реклама бепул, ами мошин дорӣ, хона дорӣ, чизе дорӣ, мо рекламаро ройгон мекунем. васаи мо равона мекунем, мо бепул рекламаш мекунем. марҳамат, кадоме ки чизе барои фурӯш дорад, хона дорад, замин дорад, чизе барои фурӯш дорад, марҳамат дар ин васаи 97624462 муроҷиат кунад. мо бо қатъиш гап занон. дӯстони азиз, ин ҳама хова сеши салом. фақат ютубам элои нав овардаги. зуд кадай нав. дӯстони азиз, як бори дига мегӯям, кадоме ки хона, замин, мошин, чизе барои фурӯш доред, марҳамат ин ҳамин канали мо барои ҳамихи корра дар хизмати халқем. фақат шумо медаред ҳамин эфирҳои мо лайк мезанед, видеоро ба ягон дӯстон равона мекунед, тамом. чизе доред дар васаи мо равона мекунем, мо иншоалло ки дар навор мекунем, тайёр мекунем, мепартем, мардум харидораш бошад, мева мегирад. фақат шумо чӣ мекунед? Лайк мезанед, обуна мешавед дар ҳамин ютуб, тамом. фироина дӯстотон роӣ кунед, ягон кас ягон фурӯшӣ дошта бошад, марҳамат роҳи мо реклама мекунем. фақат шумо широи нарам лайкҳоро бизанед. Даромадед лайк бизанед. Як нафар даромада лайка назада. Хуб баромадед. бачаҳо, як соат ё ки ним соат эфир мекунем. Бадорои фурсатро аз даст надед. Топ ҳаракат кунед ки бачаҳо дар эфир рақиб намонед. чизе дори рекламаша ройгон кардагим бародарои азиз. марҳамат инҷа
подписчикои муҳтарам, комед ки дар ҳамин эфир ҳастед, маълумот бинависонед. чӣ саволе доред, мо саволаи шуморо ҷавоб мегардонем. шумо фақат чӣ меравед, як лайк меравам, видеоро ба ягон дӯстон равон карданай тамом. Дига ягон лишний гап дар кор нест. бародаро, мо фақат дар хизмати халқем, ройгон реклама мекунем. хуб, агар ягон касе ки дар омода бошад, ҳатман бинависад ки ака овоз аста неста, чӣ гапа иҷод. Хисиякши дӯстони азиз, биёдарин чақчақ кунем. Агар чақчақ ягон каса набошад маъқул, ин фақат чизои ройгон, рекламаҳои ройгон дорем. Широнак кадомет ки бошад маълумат. Медавам ёд эфир мекунем. Коми даромад чӣ саволе дод, ҷавоб мегардем. Коми даромад бародаро. бедарои бародар, мехедарои лайк мезанед тамом. ягон ман смс псмс ма шавӣ кардагим, шумо фақат саволотон метавонед, мо эҷода гапзанон мекунем, мекунем намекунем, реклама багон чира ёки иттилоъоти чизе бошад. шумо бидоред фақат бародаро дастгири чи лайк, комментария тамом намеха гап. Хайототон мерем инстаграм бо